дар ҷумҳурии Тоҷикистон бори нахуст гурӯҳи 13 нафараи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ ба озмуни байналмилалӣ иштирок намуданд. Зеро соли равон хадамоти давлати оташнишонӣ ба Федератсияи касбии оташнишонӣ ва наҷотдиҳии ҷаҳонӣ ҳамроҳ гардид ва дар асоси мактуби роҳбарияти ин федератсия ба озмуни байналмилалӣ ҷалб гардиданд. Бо ташаббуси роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо аъзои федератсия гардидем ки яке аз 29 давлате ки ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои Федератсияи касбии оташнишонӣ ва наҷотдиҳӣ гардид. ҳамзамон бо мактуби расмии ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шаҳри Самарқанд дар он 6 нафарашон аз худи вилояти Суғд яъне даста машқ карданд ва 6 нафарашон кормандони оташнишонии хадамоти давлати оташнишонӣ ҷузи тумҳои раёсати хадамоти оташнишонии вилояти Суғд ширкат варзиданд. мусобиқаи байналмилалии ҷоми 17-уми ҷаҳон оид ба варзиши касбии оташнишонӣ ва наҷотдиҳӣ дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор шуд ки кишвари моро 13 нафар муаррифӣ намуданд. мусобиқаи мазкур аз санаи 29 сентябр то 5 октябр ташкил ва гузаронда шуд. дар даврони 30 соли истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон якумин бор иштирок кардам. Мо дар байни 29 давлати ҷаҳон ҷои даҳумро ишғол кардем ва мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки оянда ҷойҳои намоёнро ба даст оварем. бояд гуфт ки мусобиқаи байналмилалӣ аз рӯи 5 шарт: тай намудани масофаи 100 метр бо монеаҳо, нардбони ҳамлаовар ва бо истифода аз он баромадан ба ошёнаи 4, тариқи нардбони сезинагӣ баромадан ба ошёнаи 3 ва эстафета то масофаи 400 метрро ташкил намуд. намояндагони 29 давлат дастаҳои ҷузъу томҳои кишвари худро давоми 7 рӯз муаррифӣ намуданд. бояд қайд кард ки соли равон кормандони хадамоти давлатии оташнишонии кишвар аъзои Федератсияи касбии оташнишонӣ ва наҷотдиҳии ҷаҳонӣ гардиданд ки дар он 29 кишвари дунё шомил мебошад. гузориши Мафтунашкорова, Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.